рӯзи 26 январ ва баъд аз баррасии 7 соатаи ифротгароии исломӣ Сайфулло Соиповро ки бо мошини боркаш 8 нафарро дар Амрико ба ҳалокат расонда буд, гунаҳгор донистанд. Ба қавли додситонҳо, Соипов соли 2017 барои ҳамлааш махсус иди ҳаллоуинро дар як гӯшаи дӯстдоштаи пиёдагардони Манхэттени Нью-Йорк интихоб карда буд, то шумори қурбониҳо бештар бошад. аз эҳтимол дур нест ки ӯ ба эъдом маҳкум шавад. Хабарнигори Associated Press навиштааст, ҳатто қабл аз оғози муҳокима шубҳа набуд ки Соипов қотил аст. доварон тамоми 28 банди айбнома ва аз ҷумла куштор, кӯшиши куштор, талоши узвият дар созмони даҳшатафкани давлати исломӣ ва пуштибонӣ аз созмони террористиро тасдиқ карданд. дар арафаи муҳокима Соипов, ки соли 2010 аз Узбекистон ба Амрико кӯч бастааст, худро комилан бегуноҳ эълон карда буд. баъд аз эъломи ҷурм, ки рӯзи панҷшанбе сурат гирифт, доварон 6 феврал бори дигар ҷамъ шуда имкони ҳукми эъдом ва ё ҳабси абадро баррасӣ мекунанд. дар аёлати Нью-Йорк бори ахир ҳукми эъдом дар соли 1963 иҷро шудааст. маъмурияти президенти Амрико Ҷо Байден дар моҳи июли соли 2021 иҷрои ҳукмҳои федералии эъдомро ба таъхир гузошт. моҳи сентябри соли гузашта вазорати адлияи Амрико таъкид карда буд, ки дар додгоҳ ҳукми қатли Соиповро талаб мекунад. Соипов то куштори инсонҳо дар Нью-Йорк ба ҳайси як ронандаи мошини борбари тиҷоратӣ ва ҳам корманди ширкати Убер кор мекард ва дар бозпурсиҳои додситонӣ гуфта буд, ки аз видеоҳои гурӯҳи давлати исломӣ илҳом гирифта амал кард ва ин гурӯҳи мамнӯъ ҳам баъдан Соиповро як сарбози хилофат номиданд.